اینم ماشین авто 4 گیلان میکنه میبینیمش طرز کارشو ریشتاشки зарондаги сабират карамонаги ҷаги е4 тарзи бухшони лучон ҳастаи мошинара нархиш 4600 сомон не тарзи духчон беҳтарин духтай мошина моторшани дар бараш электрический компютерни дар бараш монаи безугдай мошина рабочаи камтар кор кардаги где-то ним моҳ кор кардаги ҳаст нест камтар кор кардаги маълум неҷа ба худо баланд кинакеш иш боша пас мекунад скорости мошинара ваҷа мошина оригинале ҷаки е4 комплект тамоми чиш ҳастай мошина беҳтарин аст дорои гарантия мебошад номеро дар экран бо занг занед